дар Эрон эътирозҳо ба иқдомҳои полиси ахлоқ ки ҳиҷобпӯшии занонро ба зурӣ таъмин мекунад авҷ мегирад. 15 июл Теҳрон шоҳиди як чунин эътироз шуд. ҳангоми талоши полис барои боздошти занони тазоҳургар издиҳом ба адолат даъват мекард. миёни мардум ва кормандони полис ки либоси мулкӣ доштанд занозанӣ сурат гирифт. эътирозҳои дастаҷамъӣ дар Эрон баъди ҳалокати як зан дар боздоштгоҳи полис аз моҳи сентябри соли гузашта шурӯъ шуд. Маҳсо Аминӣ дастгир ва ба он айбдор гардид ки ҳиҷобашро дуруст намепӯшад. мақомот худро дар марги ӯ масъул намеҳисобанд. бо вуҷуди он ки соли гузашта дар нооромиҳои Эрон дасти кам 500 нафар кушта ва даҳҳо ҳазор нафар дастгир шуданд, эътирозҳо ҳамоно идома доранд. بجنگیم